Абдурашид Дустум, маршали узбектабори Афғонистон, дар як суханронияш дар вилояти Ҷӯзҷон гуфт, духтари раҳбари пешини Ҳаракати исломии Узбекистон Тоҳир Юлдошев дар вилояти Бадахшони он кишвар гурӯҳҳои террористиро раҳбарӣ мекунад. Тоҳир Юлдошев 11 соли пеш дар натиҷаи зарбаи ҳавопаймои бесарнишини амрикоӣ кушта шуда буд. Ба гуфтаи Дустум, ҷангиёни зодаи кишварҳои Осиёи Марказӣ барои таъсир расондан ба давлатҳои минтақа дар Афғонистон гирди ҳам омаданд. Ин мавзӯъро ҳамкорам Сироҷиддини Ислом пайгирӣ дошт. Қабл аз барнома ман аз ӯ пурсидам, ки то чӣ ҳад ин иддаои Дустум воқеият дорад. Албатта, ин ҳаракат ҳаст, вале фикр накунам, ки Ҳаракати исломии Ӯзбекистон як нерӯи қавие бошад, ки ба манотиқе, гӯем, ки пасошӯравӣ, Тоҷикистону Ӯзбекистон ё Туркманистон, як латмае ворид кардан тавонанд. Дар бораи духтараш чӣ? Оё воқеан ӯ фармондеҳи ҷангҷӯён аст? Гуфта мешавад, ки якчанд сад нафар аз размандагони Ҳаракати исломии Ӯзбекистон, ки алон як ҷузъи Доиш аст, дар Бадахшони Афғонистон фаъол ҳастанд ва ба ин ҳаракат духтари Тоҳир Юлдош, Мукаррама, гӯё ки раҳбар буда. Оё Тоҳир Юлдошев дигар фарзанде ё писаре надошт, ки вориси худ таъин кунад? Албатта, Тоҳир Юлдош фарзандои зиёд дошт. Яке аз фарзандонаш, ки номаш Фотиҳ ҳаст, дар шимоли Афғонистон фаъол буд. Имрӯз, албатта, Ҳаракати исломии Ӯзбекистон тақрибан намонда, онҳо нерӯи қавӣ нестанд ва гуфта мешавад, аксари размандагон, мусаллаҳони ин ҳаракат ё дар Сурия ҳастанд, бисёри онҳо кушта шуданд, ё дар манотиқи гуногуни Туркия ва Афғонистон паноҳ бурдаанд. Хуб, дар бораи Ҳаракати исломии Ӯзбекистон баъди марги Тоҳир Юлдошев чӣ иттилоe дастрас шудааст? Хуб, пас аз кушта шудани Тоҳир Юлдош дар манотиқи қабоилнишини Покистон ду нафар сари қудрат омаданд. Яке аз онҳо ин Усмон Ғозӣ буд, ки худаш аз Тошканд буд ва яке аз муовинои Тоҳир Юлдош буд. Пас аз амири Ҳаракати исломии Ӯзбекистон шуданаш, ӯ эълом кард, ки ин ҳаракат ба Доиш мепайвандад. Ин, албатта, хашму ғазаби толибонро зиёд кард ва дар натиҷа соли 2016 моҳи ноябр дар минтақаи, дар яке аз вилоятҳои шарқии Афғонистон бисёре аз размандагони Ҳаракати исломии Ӯзбекистон, аз ҷумла раҳбари ин гурӯҳ Усмон Ғозӣ, кушта шуд. Бо сипос аз Сироҷиддини Ислом. Бояд гуфт, аксари аъзои Ҳаракати исломии Ӯзбекистонро зодагони Осиёи Марказӣ, аз ҷумла тоҷикон, ташкил медиҳанд ва даҳҳо нафар дар Тоҷикистон бо гуноҳи узвият дар ин созмон ба зиндон маҳкум шуданд.